салом бинандагони хабар тиҷи. Ситораи эстрадаи тоҷик Шабнами Сурайё намоҳанги тозаи худро дар шаҳри Москав ба навор гирифтааст. Ин клип аз ҷониби Aleph Productions таҳти мудирияти Лидия Андре таҳия шудааст. намоҳанг таҳти унвони «Чашмак мезанӣ» 2 ҳафта пеш рӯзи 23 феврал дар саҳифаи Сайроянда дар YouTube нашр шудааст, ки оҳанги ин сурудро Роберт Мирзаян навишта, матни онро Орзу Исоев иҷод кардааст. намоҳанги тозаи Шабнамро то имрӯз беш аз 250 000 кас тамошо карда ва беш аз 4 000 корбар писандидааст. аз намоҳанг манзараҳои шаҳри Москав ба чашм мерасад. намоҳанг дар наздикии майдони сурхи шаҳри Москав ва макони дидании пойтахти Русия машҳур ба Москва-Сити омода шудааст. ногуфта намонад, ки дар ин сафар Шабнами Сурайё дар маросими арӯсие низ ширкат ва ҳунарнамоӣ карда буд, ки порае аз он ҳунарнамоиро низ дар намоҳанг ҷой доданд. ёддошт мешавем, ки аввалии соли 2019 Шабнами Сурайё ба ҳайси сафири ҳусни ният ба ҳалли масоили муҳоҷирату сил намоҳанге зери унвони «Надоре» нашр кард, ки дар охири намоҳанг паёми иҷтимоиро низ алайҳи бемории сил ироя намуда буд. ишқро эҳтиёт магузор нобуд шавад, нагузор беморие чун сил муҳаббатро аз байн бубарад, бигзор меҳру муҳаббати мо силро аз байн бубарад, таъкид шудааст дар охири намоҳанг. ин намоҳанг яке аз сербинандтарин намоҳанги соли 2019 гардид. то имрӯз ин клипро беш аз 2 миллион кас боздид кардааст. ин буд дӯстони азиз видеои имрӯзаи мо. шумо чӣ фикр доред дар бораи ин? ҳатман дар комментария нависед. шабнами мо хеле шабнами бисёр хуб аст ва эстрадаи якуми тоҷик аст ва хеле мо дӯст медорем шабнамро. ва шумо чӣ фикр доред? ҳатман нависед.